салом дӯстони азиз, айни ҳол ман барои шумо дар бораи ширкати Фаберлик ва имкониятҳои беназири ширкати Фаберлик дар давоми 2-3 дақиқа маълумот медиҳам. Ширкати Фаберлик российский ширкат аст ки зиёда аз 25 сол мешавад дар зиёда аз 46 давлати рӯи дунё маҳсулоташо мардум истифода мебарад. Зиёда аз 5 миллион истифодабарандагони маҳсулоти доимӣ дорад ки бе маҳсулоти ширкати Фаберлик наметавонанд. дар байни тамоми ширкатҳои абарқудрати рӯи дунё Фаберлик ҷои якума мегирад аз ҷиҳати зиёд будани ассортименти маҳсулоташ. Зиёда аз 10 000 намуд маҳсулот истеҳсол мекунад ки ягон ширкати рӯи дунё ин қадар маҳсулот истеҳсол карда наметавонад. Фаберлик боз як хубии дигар дорад ки дар инҷо маҳсулотҳое ки ширкат истеҳсол менамояд ҳамашон дорои сертификатҳои стандартизатсияи байналмилалию ҷаҳонӣ ҳастанд ки ҳама мардуми ҳама соҳа аз ҳама давлатҳо метавонанд ки маҳсулотҳои ширкати Фаберлика бе ягон шубҳа истифода баранд. Ширкати Фаберлик дар вақте ки шумо омаден аввалин дараҷа коре ки мекунед ин чи аст? Аъзо шудан. Аъзо шудан дар ширкати Фаберлик ройгон аст. Чӣ маъне дорад аъзо шудан? Вақте ки шумо дар ширкат ройгон аъзо мешавед, шумо соҳиби мағозаи онлайнии шахсии худатон мешавед ки метавонед дар ин мағозаи худатон тавассути якчанд имконият истифода баред. Якта мисол мебиёрам. Масалан шумо худатон шахсан мағоза доред ва боз якта ҳамсояи шумо мағоза дорад. Дар хонаи шумо ягон чиз даркор мешавад. Аз куҷо маҳсулота харид мекунед? Аз мағозаи худатон ё ин ки аз ҳамсоя? Албатта аз худамон. Барои чӣ? Барои он ки хубиҳошо ман худамон истифода барем. Ҳангоме ки шумо дар Фаберлик ҳамин ройгон аъзо шудед, шумо соҳиби онлайн мағозаи шахсии худатон мешавед ки зиёда аз 10 000 намуд маҳсулот дорад. Ва ан ҳамин мағозаи шахситон шумо метавонед ки се намуд имконияти асосӣ қатъӣ истифода баред. Якум имконият ном дорад харид. Яъне шумо метавонед аз ин магазини худтон чикор кунед? Харид кунед. Чӣ фарқият дорад мағозаи Фаберлик аз дигар мағозаҳо бозору интермағозаҳои дигар? Вақте ки шумо харидор мешавед дар Фаберлик, маҳсулотро барои худатон харид мекунед, аз ҳамин 10 000 намуд маҳсулоти Фаберлик чизе ки шумо барои худтон харид мекунед, доимӣ як бор ду бор дар рӯзҳои ид, дар рӯзҳои соли навине доимӣ шумо аз Фаберлик 20% маҳсулота арзон мегиред. Маоши миёнаи мардуми Тоҷикистон 1000 сомон ва 1500 сомон аст. Агар ки мо аз мағозаи оддӣ харид кунем, мисол бигем як моҳ 1000 сомон да, агар ҳамин чиза шумо аз Фаберлик харид кунед, дар як моҳ гӯем 800 сомон харид мекунед. Яъне 200 сомон дар буҷаи оилаи шумо чӣ мешавад? Эконом мешавад. Ин барои шумо хуб аст? Албатта хуб аст. Метавонед ки ҳамин хел 200 сомон як кори дигатон набуд кунед. Плюс ширкат барои шумо туҳфа метиҳад барои хариди кардагиятон, ҳангоме ки определёни шартҳоро шумо иҷро менамоед. Ва боз як хубӣ аз ҳама беҳтаринаш дар чи аст ки шахсияте ки маҳсулоти Фаберлика харидорӣ карда истифода мебарад, вай бешубҳа метавонад истифода барад. Барои чӣ? Барои ки маҳсулоти ширкати Фаберлик сертификати ҳавол доранд ва дар ягон намуди ҳайвонотҳо тестировать карда намешаванд. Аммо ки мардуми мусалмон ҳастем, аввалин дараҷа бояд ки маҳсулотҳои ҳалол босифата истифода барем. дуюм имконияте ки ширкати Фаберлик барои мо шумо пешниҳод мекунад дӯстони азиз, ин фурӯшанда аст. Яъне шумо маҳсулотро на танҳо метавонед барои худатон харид кунед, боз метавонед ки маҳсулотҳоро хариду фурӯш кунед. Фурӯшандаи Фаберлик агар ки дар давоми як каталог аз 50 балл зиёд анҷом диҳад, вай аз каталоги оянда тахфифаш 20% неву 26% мешавад. Балл аз куҷо мешавад? Балл аз ҳисоби хариди шумо. Аз ҳамин 10 000 намуд маҳсулот чизе ки шумо харидорӣ мекунед, ҳар як маҳсулот ба худча балл дорад. Чӣ қадаре ки шумо харид зиёд кардед, ҳамон қадар балл зиёд мешавад. Агар ки шумо 50 балл кардед, тахфифатон зиёд мешавад. Лекин агар ки шумо дар давоми як каталог 100 балл кардед, шумо дар ширкати Фаберлик VIP консултант мешед, яъне консултанти интихобшудаи ширкати Фаберлик. Масалан, шумо якта ресторан меред, обични ҷо дорад, ҷои оддӣ ва VIP ҷо дорад. Кадомиш зурай? Албатта ки VIP. Ами Фаберлик ҳам шумо метавонед консултанти зур шед, агар ки 100 балли шахсӣ дар давоми як каталог иҷро кунед. Як каталоги мо дӯстони азиз 21 рӯз давом мекунад. Дар як сол мо дорем 18 та каталог. Ва вақте ки шумо VIP консултант мешед, ғайр аз он ки шумо маҳсулота 26% арзон мегиред, боз шумо метавонед ки як маҳсулота аз нархи сиёҳи каталог 70% арзон гиред. Масалан, ягон парфюми 300 сомондаро метавонед ки шумо чӣ 105 сомон дагиред. Ин буд фоидаҳое ки шахсе ки хариду фурӯш мекунад. Ва аз ҳамада имконияти олие ки дар ширкати Фаберлик барои шумо пешниҳод мекунад ва шумо метавонед ки зиндагитонро ба ин имконият иваз кунед, соҳиби даромадҳои калон шавед, ба ҳама орзуҳо ва мақсадҳои нектон расед, ин имконияти бизнес бо Фаберлик аст. Барои бизнес кардан дар ширкати Фаберлик ман як хушхабар дорам. Инҷо ба даркор нест ки шумо
пули калон сарф кунед, яъне дар кор нест ки 10, 20 ё ки 30 000 доллар вложение кунед, шуки даромад гиред. Барои бизнес кардан дар ширкати Фаберлик шарт нест ки шумо хона ба хона боротонро гирифта гашта фурӯшед, то ин ки мардум аз шумо харидорӣ кунанд. Барои бизнес кардан дар Фаберлик дута кори оддӣ кардан дар кор. Якум чӣ? Даъват ва дуюм имконият. Савол ба миён мебиёяд, кира шумо метавонед ки даъват кунед? Тамоми одамое ки шумо мешиносед ё ки намешиносед, агар оддӣ карда биёем дар хонашон сар мешӯянд, либос мешӯянд, пасуда мешӯянд. Агар ин кадоме аз шиносои шумо дар хонашон сар, либос, пасуда нашӯянд, ҳаминаро даъват накунед, дигароша ҳамаша метавонед даъват кунед. Ва одамое ки шумо даъват мекунед, ва ёда чӣ метиҳед? Имконият. Чӣ хел имконият? Имконияте ки ва ё метавонанд ки дар Фаберлик ройгон аъзо шаванд, соҳиби мағозаи худашон шаванд ки 10 000 намуд маҳсулот дорад. Ва ва ёро ҳамин хеланги шумо имкониятое ки ман фаҳмондам истифода барам. Ман барои шумо кафолат додам метавонам ки тамоми одамое ки шумо даъват мекунед фурӯш ва бизнес намекунад. Лекин ман барои шумо боз як чиза кафолат додам метавонам ки ҳамаи одамое ки шумо даъват мекунед ва ё барои худашон чӣ харид мекунанд. Барои чӣ? Барои он ки онҳо бефаберлик ҳам аз дигар ҷо харид кардистанд, сарашона шуштестанд. барои ҳамин чӣ хеле ки шумо одам зиёд даъват мекунед, имконият зиёд метиҳед, командаи шумода харид зиёд мешавад. аз чӣ қадаре ки харид зиёд шуд, бал зиёд мешавад, яъне бали шумо қатъи гурӯҳиятон. ва чӣ қадаре ки бал зиёд шуд, даромад чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Масалан, шумо худатон 100 бал кардед, вип консултант шидед ва дар командатон ҳамин хел 29 нафари дигар одамои 100 бала ёфтед ва дар умум шудед шумо 3000 бал. 3000 бали ширкати Фаберлик ин унвони директор аст. ҳангоме ки шумо директор мешед, ҳар 21 рӯз аз 350 то 450 доллар даромад мегиред. ҳар 21 рӯз. ва дар давоми як сол 18 маротиба шумо метавонед ки даромад ба даст биёред. агар ки шумо ҳамин хел директор дар таи номатон 6 та тарбия кунед, яъне 6 та одами 3000 бала дар таи номатон тарбия кунед, шумо дар Фаберлик мешавед бриллиантови директор. а бриллиантови директор ҳар давоми 21 рӯз ками кам аз 2500 доллар боло даромад мегирад, яъне аз 25-30 000 сомон боло. дар як сол 18 маротиба. биед дӯстони азиз, барои бизнес кардан дар ширкати Фаберлик шарт нест ки шумо диплом дошта бошед, шарт нест ки шумо хонда навишта тонед. барои чӣ? барои ки дар командаи мо зане ҳаст ки вай хонда навишта наметавонад, 5-10 000 сомон пул мегирад. дар инҷа шарт нест ки шумо кадом дина риоя мекунед, кадом забона медонед намедонед. дар инҷа аз шумо дута сифат мо мехоҳем. агар ҳамин дута сифата шумо дошта бошед, қатъи мо метавонед ки ҳамкорӣ карда даромади калонда бироед. ин сифатҳоро якумаш хоҳиш ва дуюмаш ҳаракат. агар ки шумо хоҳишу ҳаракат дошта бошед, системаи тайёри корӣ, омӯзишҳои доимӣ, роҳнамои доимӣ аз тарафи лидери профессионал барои шумо пешниҳод карда мешавад. муҳим хоҳишу ҳаракати шумо. агар ки дошта бошед, марҳамат ба командаи шахсони муваффақ ҳамроҳ шавед ва сифати зиндагии худатонро иваз кунед, зиндагии олиро барои наздикони худатон созед ва сабаби ивазшавӣ зиндагии дигарон шаведу ба халқу мардуму ватан хизмати содиқонаву софдилона кунед. худованд нигаҳбонатон бошад.